чанд рӯз аст дар кӯчаҳои Душанбе кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ мисли пешина ба чашм наметобанд. акнун бар тибқи дастури вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон ба ҷои онҳо патрулҳо бо мошин мегарданд ва ҳаракати нақлиётро назорат мекунанд. ба хотире ки ҳамун дар кӯчаҳои шаҳр бо мисол тамбашавӣ чӣ нашавад гуфта аз ҳамин ҳисоб патрулҳо гаштгузор мекунанд, лекин дар кӯчаҳои даромади кӯчаҳо, дар саршавии кӯчаҳо чунин фосо мешаванд ва патрулҳо ҳам ҳамавақт зери назорат мегиранд тартиботи воситаҳои нақлиётро дар шаҳр. рӯзи душанбе дар хиёбонҳои марказии пойтахт ки аз ҳама нозири бештар дар ин ҷода буд, танҳо аҳёнан гаштугузори мошинҳои нозиронро дидан мумкин буд. бархе аз ронандаҳо ҳам аз кам шудани нозирони роҳ ба гуфтаи худашон нафаси тоза мегиранд. ба гуфтаи онҳо будани камераҳои назоратӣ дар шаҳр кофӣ аст ва онҳо ҳаракати нақлиётро сабт мекунанд. Ака ҷое ки камера аст гай дар кор нест хон дадам. Камера худш кор кард эса. Чи нам шофёре ки нарушение мекуна, худш ҷавобш ҳам мега ака. Агон ҷои вай нест ака. Аммо мисол мо нарушение мекунем. Аммо камера нигоҳ дора ака. Чизи назорати ай болош ага. Дар растани 5 километр 6 ҷода гай чи дар кора. Да як ра. Мисол да тамоми ҷаҳон ака, тамоми ҷаҳонда ами раҳои мисол протокол не ҳама ҷода патрул немест, мошинои гаи. Мисол рафтеста нарушение кар ман мекуна, ҷарима мекуна, ша рафтеста. Яки мино ҳар як қадам да истодаган, подряд ман кардеста. Мақсадшон маълум ай ҳамада. бархе дигар аз ронандаҳо вуҷуди нозиронро кафили таъмини амнияти роҳ дар ҷодаҳои шаҳр медонанд. Ая ҷиҳат буданашон хуб ай. барои бетартибӣ навҷавоно навоё бисёр созай кардан памех бисёр мешавад. Мисол коригарои давлатӣ да мисол дар дуруни шаҳр бисёри бад памех мекардам. масъулони вазорати корҳои дохилӣ мегӯянд, патрулҳо ҳам ҳақ доранд нисбати ронандагони қоидавайронкун санад тартиб диҳанд. кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе дар чанд соли ахир пур аз нозирони роҳ буд. онҳо дар баробари будани дурбинҳои назоратии шаҳраки бехатар мунтазам ронандагонро боздошта ҳуҷҷатҳояшонро тафтиш мекарданд. аз як тараф зиёд будани кормандони бозрасии автомобилӣ дар роҳҳо ба хотири таъмини амнияти сокинон гуфта шавад, аз тарафи дигар ҳамчун манбаи фасод ҳамеша сӯи онҳо ангушти ишора равон буд. шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.